дуруд ба кулли бинандагони телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи чойхона аст манзури шумо. Мо ҳайати эҷоди ин навбат шуморо аз фаъолияти чойхонаи Тоқӣ ошно хоҳем кард. Моро то охири барнома ҳамроҳ бошед. имрӯзҳо бо вуҷуди оне ки тарабхона ва меҳмонхонаҳо хеле зиёданд, аммо талаботи мардум ба хизматрасонии чунин маконҳо аз ҷумлаи чойхонаҳо кам нестанд. дар шаҳри Душанбе шумораи зиёди чойхонаҳо вуҷуд доранд ки ҳар як бо шарту шароит ва услуби таҳризгаштаи ба худ хос диққати сокинон ва сайёҳони дохиливу хориҷиро ҷалб менамоянд. яке аз он чойхонаҳо чойхонаи Тоқӣ ба ҳисоб меравад ки ҳамарӯза сокинон, меҳмонон ва сайёҳони дохилу хориҷи кишвар ба ин ҷо ташриф оварда аз хӯрокҳои миллӣ ва аврупоӣ омода намудаи ин макон истеъмол менамоянд. инчунин аз нақшу нигор ва намунаи табиати зиндаи ин макон лаззат мебаранд. чойхонаи Тоқӣ аз соли 2015 инҷониб ба кор шурӯъ намудааст. дар ин ҷо хӯрокҳои миллӣ ва хӯрокҳои аврупоӣ мавҷуд аст. дар ин ҷо ҳар рӯза меҳмонҳои хориҷу дохили кишвар ба ин ҷо ташриф оварда аз хӯрокҳои миллӣ ва аврупоӣ ин ҷо истеъмол намуда, аз манзараҳо ва нақшу нигорҳои ин ҷо дидан намуда таассуроти худро изҳор менамоянд. ин макон муаррифгари сунъатҳои миллиамон буда, бори дигар мардуми меҳмоннавозу соҳибтамаддун будани мардуми тоҷикро шаҳодат медиҳад. дар ин ҷо шумо метавонед аз истеъмоли хӯрокҳои гуногуни тоҷикӣ лаззат бареду худро дар оғӯши анъанаҳои милливу суннатии қадимаи тоҷикон тасаввур намоед. ҳар як гӯшаи чойхонаи мазкур бо сабку анъанаҳои тоҷикӣ оро дода шудааст. толори якуми чойхонаи мазкур бо нақшу нигор намунаи табиати зинда ва тасвирҳое ки моро ба ёди таърихи кӯҳандоштаи мардуми тоҷик мебарад таҳризӣ гаштааст. салом, ман ба чойхонаи Тоқӣ ки дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе воқеъ аст омадам. хӯрокҳои ин макон хеле болаззат мебошад ва ба дигарон низ тавсия медиҳам ки ба ин ҷо омада аз фазои тоҷикона лаззат баранд. хеле аҷоиб аст.
саҳни чойхонаи мазкур тавре омода шудааст ки бо фазои тоҷиконаи худ диққати сайёҳонро ба худ ҷалб намуда, аз як тараф бо отоқҳо ва аз тарафи дигар бо катҳо ҷудо карда шудааст ва ҳар шахс метавонад бо табу завқи худ маконро интихоб намояд. ин на танҳо чойхона, балки маконест ки бо суннату анъанаҳои таъсирёфта ҳамагиро ба сайри тамаддуни таърихии халқи тоҷик бурдаву ин гуна фарҳанги волоро муаррифӣ месозад. бинандагони гироми, айни ҳол мо ба дохили толори дуюми чойхонаи тоқӣ ворид мешавем. меравем. бинандагони гироми, айни ҳол мо дар толори дуюми чойхонаи тоқӣ қарор дорем ки инҷо бо як намунаи табиати зинда оро дода шудааст. дар миёни толори дуюми чойхонаи тоқӣ як шаршарае сохта шудааст ки фазои тозаеро ба вуҷуд оварда бештари муштариён хостгори истифодаи толори мазкур мебошанд. طول 9 سال بازرسی در چایخانه توقی کار و فعالیت برده و هر سی سرآشپز خدمت میکنه. در چایخانه توقی مهمانهای داخلی و خارجی تشریف میارند.
дар чойхонаи тоқӣ ба ғайр аз чойнӯшӣ боз хӯрокҳои гарм, навъҳои гуногуни шӯрбо, оши палов, фурӯтоб, манту, самбуса ва дигар хӯрокҳои миллиро пешкаш мекунанд. ҳамарӯза сайёҳони зиёде барои тановули хӯрокҳои миллӣ ба ин макон меоянд. бинандагони гиромӣ, айни ҳол мо дар дуюми ошонаи чойхонаи тоқӣ қарор дорем, ки айвон ном гирифтааст. ошёнаи дуюми чойхона бо мизу курсӣ, утоқҳои махсус ва катҳои бо услуби тоҷикона оро дода шудааст, ки сайёҳон метавонанд дар фазои кушод атрофи ин мавзеъро тамошо карда, аз манзараҳои дилфиреби он ҳаловат баранд. Ассаламу алейкум, Таджикистан! Побывал в потрясающем ресторане Токи. Великолепное обслуживание, теплый душевный прием и, конечно, кухня выше всяких похвал. Плов, настоящий таджикский плов. Такого вкуснее я никогда в жизни не ел. Только вперед, Токи! мусаллам аст ки бо дастуру раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон солҳои 2019 ва 2021-ро соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд. дар пайравӣ аз ин ташаббус масъулини чойхонаи тоқӣ тамоми тадбирҳоро ба хотири ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон фароҳам месозанд то ба ин васила фарҳангу анъанаҳои тоҷиконаро пешкаши меҳмонону сайёҳон гардонанд. бинандагони гиромӣ, расидем ба фарҷоми барномаи чойхона. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дорад. хайр, сарбаланду хонобод бошед.